дар даврои пеш ҳамин равоншиносо набуданд, одамо хушбахт буданд, хуб зиндагӣ мекарданд. бобо момои мо бе ҳамин равоншинос тонистанд ку. ҳамхелии комментария дар зер яке рилсҳои ман монда, як бор не якчанд бор. биёед як бор нигоҳ кунем ки ин воқеият дорад ё не. агар ин хел бинем 20 соли пеш, ҳатто 15 соли пеш шояд ин қадар ки имрӯз мардум ба интернету ба шабакаҳои иҷтимоӣ дастрасӣ доранд набуд. агар хел нигоҳ кунем зиндагии бобову бибиёмона ин хеле солҳои зиёд 40-50 соли пеш ки ин чизҳо умуман набуд. албатта ки дар зиндагии онҳо стресс кам буд, бале онҳо дигар стрессҳои худашонро доштанд. шароитҳои иқтисодию шароитҳои вазнину он комфорте ки имрӯз ҳаст албатта ки онҳо надоштанд, вале агар нигоҳ кунем онҳо ғизои солим мехӯрданд. ғизое ки онҳо истеъмол мекарданд ягон хел гмо ягон хел химикату ҳичи надошт. ин албатта ки таъсир мекунад ба саломатӣ, ба рӯҳу равон. ва дуюм ки ин қадар стрессе ки имрӯз мо мегирем аз шабакаҳои иҷтимоӣ набуд. яъне шумо тасаввур кунед ки шумо фарз кардем дар душанбе шида телефонатонро мекушоед ва мефаҳмед ки дар фалон ҷои дунё киро ба қатл расонданд, оилаи кӣ вайрон шуд, дар куҷо ҷанг аст, дар куҷо намедонам обхезӣ шудагӣ аст. яъне ҳама ин чизҳоро шумо мебинед аз тариқи ҳамун телефонҳое ки дар дастатон ҳаст. ва мақсади мо ҳамин хел аст ки ин хел маълумотҳоро нодида гӯем ки гирад не, вай ҳамаш ба мағзи сари мо албатта ки таъсири манфии худашро мегузорад. барои ҳамин стресс зиёд аст ва имрӯз депрессияву ҳамин хастагии эмотсионалии ҳамин хел бемориҳо дар дунё ҳатто аз касалиҳои саратон ҳам зиёдтар шудагӣ ҳастанд. вақте ки мехоҳед бо равоншинос кор кунед, ба равоншиносҳои профессионалӣ муроҷиат кунед, ба равоншиносое ки институт хондагианд, яъне донишгоҳҳо хондагӣ ҳастанд ва аз гӯем психика бохабаранд, илму дониш доранд. ҳатман бо чунин равоншиносҳо кор кунед. на ҳар касе ки имрӯз худашро мутаассифона дар шабакаҳои иҷтимоӣ равоншинос мегирад равоншинос аст. ҳатман диплом пурсед, вақте ки мехоҳед кор кунед ҳатман бибинед ки кадом донишгоҳ тамом кардагӣ ҳаст ё ки нест. барое ки бисёр нафарҳо ба ман муроҷиат мекунанд, баъд аз муроҷиат ба чунин даронохунак равоншиносон наоборот гӯем ки осеби равонӣ гирифтагӣ ҳастанд ба ҷои беҳ шудани зиндагиашон. вале имрӯз равоншиносон ин талаботи замона аст.